ассалому алайкум ёру дӯстон муҳтарам ҳаводорои Наврӯз. 20 марти 2023 Наврӯзӣ баргузор мегардад дар минтақаи якум участкаи ноҳияи Масчо. Ҷамоати Масчо ақиде Зарафшон эълон кардаги ҳастанд барои тамоми паҳлавонҳо ва инчун бинандаҳои гӯштин як гӯштини калон баргузор мегардад дар ин минтақа. дер намонед дӯсто, аз тамошои чунин бозиҳои варзишӣ ва инчунин баъзе барномаҳои фарҳангӣ ва инчунин меҳмонӣ меҳмондорӣ мешавад дар ин минтақа. амин ҷавонмардои ҳамин минтақа барои шумоҳо эълон кардаги ҳастанд ки марҳамат карда ба ҳамин майдонча ташриф биёред. 20 марти 2023 воқеан як гӯштини калон эълон кардаги ҳастанд аз гӯшои канори кишвар ва инчунин аз кишвари ҳамсоямон низ паҳлавонҳо меоянд. гӯштини хело хуб мегузарад дӯсто, шумо низ дер намонед. марҳамат барои Наврӯзӣ ва инчунин касоне ки меҳмон ҳастед дар канали мо ҳатман обуна шавед ва аз рафти ҳамин гӯштиниҳо дар ҳамин канали мо барои шумо пешниҳод мешавад. барои шумо тамошои хуб бо фароғатро таманно дорам. марҳамат дӯсто. 20 марти 2023 хуш омадед ба Наврӯз. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.